охирин рӯзи рақобатҳои ҷоми ҷаҳон 2018 бо ду дидори ҳассосу диданӣ ба поён мерасад. Дар яке аз ин рақобатҳо дастаи мунтахаби футболи Колумбия бо Англия майдондорӣ хоҳад кард. Дастаи мунтахаби мазкур ҳарчанд аз гурӯҳ бо як мушкилӣ ба ин марҳила расид, аммо бо дастае дидор мекунад ки солҳои охир дар ин гуна мусобиқаҳо натиҷаи беҳтар надорад. сармураббии дастаи мунтахаби Колумбия Хосе Покерман дар нишасти хабарӣ гуфт, англисҳо аз чанд ҷиҳат бартарӣ доранд, махсусан дар ин даста футболбозони тезсуръат зиёданд, ки дар муваффақияти дастаашон нақши асосӣ мегузоранд. Ҳарчанд бозиҳо дар гурӯҳ на он қадар хуб буд, аммо барои расидан ба ин ҷо ду бозии муҳимро бо натиҷа ҷамъбаст намудем. ҳоло футболбозони мунтахаби Колумбия як мушкили ҷиддӣ қабл аз бозӣ бо дастаи мунтахаби Англия доранд. Шояд бо сабаби осебаш дар ин рақобат Хамес Родригес пештози асосии тим ширкат накунад. Ӯро дар вақти тамринҳои даста мушоҳида накардем. ҳуҷҷатҳои тиббии Хамес ба ташхис интиқол дода шуд. ӯ каме осеб бардоштааст ва ситоди мураббиён тамоми ҳайати даста умед дорад, ки ӯ зуд ба тим бармегардад, мегӯяд сармураббии дастаи Колумбия Хосе Покерман. аммо дар набудани Хамес Родригес таваҷҷӯҳ бештар ба Радамел Фалкао аст. футболбоз, ки солиёни зиёд узви мунтахаби Колумбия мебошад ва яке аз футболбозоне ҳаст, ки маҳораташ аз ҳолаташ вобастагӣ дорад. бозӣ дар пешистода ба як рақобати ҳаётӣ табдил мешавад. дар хурдсолӣ орзу доштем, ки бо ин даста рӯбарӯ шуда дар майдон бозӣ намоем. чунин мешуморам, ки бозӣ ба ҳамагон писанд меояд. аз 5 иштирокчии ҷоми ҷаҳон аз қораи Амрикои ҷанубӣ танҳо 3 тим боқӣ мондааст. инҳо мунтахаби Колумбия, Бразилия ва Уругвай ба ҳисоб мераванд. ва бояд бигӯем, ки мунтахаби Колумбия бо тими миллии Англия дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Москав бозӣ мекунад ва ин бисёр ҳам бозӣ муҳим барои дастпарони Покерман ба ҳисоб хоҳад рафт. ва сармураббии даста чӣ тавре ки дар нишасти хабарӣ гуфт, бо сабаби осеб шояд дар бозӣ бо мунтахаби Англия беҳтарин бозингари ин тим Хамес Родригес иштирок накунад, вале инро вақт нишон медиҳад. ва чӣ тавре ки мо мебинем дар ҳайати тими мунтахаби Колумбия беҳтарин бозингарон Радамел Фалкао, Карлос Бака, ҳамчунин Дависон Санчес машқу тамрин мекунанд, аммо дар тамринҳои тими мунтахаби Колумбия мо Хамес Родригесро намебинем. бобо Хулмурзода, Акрам Калонов, махсус барои барномаи хабар аз шаҳри Москав.